Рӯз ба хайр, оғоён. Ҳоло ки падару модарамро аз сари роҳам бардоштаанд, пас шумо ҳам аз хонаам бифармоед берун. Хонаи ту? Бале, он товусро пушти дар дидед. Тифлакиҳо нефрите шуданд. Ба назар мерасад, сарнавишт он қадар, ки ту фикр мекунӣ, таваҷҷӯҳе надорад. Хоҳем дид, арбоб Шен. Бале, ин якумин ҳарфи ту аст, бузӣ. Хуб, хуб, куҷо будем? Ту чӣ мехоҳӣ, Шен? Чизеро, ки ҳаққам аст, мехоҳам. Шаҳри Гонгме. Гонгме таҳти назорату шаҳру ҷангҷӯён аст ва мо азаш ҳифозат хоҳем кард, ҳатто дар баробари ту. Ха-ха-ха, хушҳолам, ки ҳамчун қасдӣ доред. Вагарна ин сандуқ ба чӣ қасди мо мехӯрад? Ту он ҷавбе чие, Шен? Дӯст дорӣ бибинӣ? Е ҳадя аст. Тӯҳфае, ки ба сӯи марг мекашанд. Хулосааш ин аст, ки ту ҳозир дар ин ҷо худоҳофизӣ мекунӣ. Тикашро ба ин сӯ мефиристам, дигар тикашро ба он сӯ. Хулоса, ҳамин ҷо мемирӣ.